салом бинандагони гиромӣ, барномаи сиёсии таҳлилӣ дар мавзӯи рӯз аст аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. ҳоло мо бо омӯзгорон аз Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон дар хусуси истиқлолият, дастовардҳои замони истиқлолият, рушди истиқлолият ва зарурати таҳкими он суҳбат мекунем. Аксарияти сиёсатшиносон, таҳлилгарон ва муҳаққиқони илмҳои сиёсӣ бар ин назаранд, ки истиқлолият нуқтаи баландтарини озодӣ ё максималии фард аст. нуқтаи баландтарин ё максималии озодии фард аст. Аммо ин таъриф таърифи инфиродӣ аст. Агар ҳамин таъриф ба сатҳи давлат ё ки ба миллат мансуб бошад, пас метавон чунин хулоса кард, ки истиқлолият, озодии як миллат, як давлат дар арсаи байналмилалӣ аст, ки онро ҳамчун субъекти мустақил баробар ҳуқуқ бо дигар субъектони сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ мекунад ва миллат ва давлат метавонад, ки дар ҷараёнҳои байналмилалӣ, дар муносибатҳои байналмилалӣ як овоз дошта бошад, мисли дигар давлатҳо, ва саҳмгузор бошад дар тағйирёбии муносибатҳо, дар равандҳое, ки дар сатҳи байналмилалӣ ба вуҷуд меоянд. Аз ин рӯ ҳамеша андеша кардан аз муҳимияти истиқлолият, арзиши бебаҳо будани он, зарурати таҳкими он, ташаккули он аз зарфиятҳои зеҳнии ҷомеаҳо маҳсуб мешавад, чун зарфиятҳои зеҳнӣ чинаки асосии иқтидори ҷомеа ба ҳисоб мераванд. аз ҷумла дар суҳбати мо ҳоло иштирок доранд Хоҷамурод Сафарализода, номзади илмҳои сиёсӣ, декани факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, Мустафо Қаландарзода, номзади илмҳои фалсафа, Хуршед Холов, номзади илмҳои сиёсӣ, ва Амирхон Шоҳусайн, доктори илмҳои фалсафа, омӯзгорони факултети фалсафаи Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. Мегузарем сари ҳамон масъала, ки пешвои миллат доим таъкид мекунанд, ки ба даст овардани истиқлолият албатта мураккаб аст, кори саҳлу осон нест, аммо нигоҳ доштани он, махсусан дар шароити зуд тағйирёбанда будани муносибатҳо дар сатҳи байналмилалӣ, нигоҳ доштани он, таҳким бахшидани он ҳам мураккабтар аст, ҳам масъулияти дучандро тақозо мекунад. Биёед оғози суҳбатро ба ҳамин нукта бубахшем. Ташаккури бисёр. воқеан ҳам истиқлолияти давлатӣ, истиқлолияти сиёсӣ барои ҳар як миллат арзиши бебаҳое мебошанд, ки дар заминаи он, дар шароити мавҷудияти он, татбиқи ҳадафҳои миллӣ, расидан ба ормонҳои миллӣ имконпазир мегардад. ва чӣ гунае ки шумо ҳам ишора кардед, ба даст овардани истиқлолият натиҷаи муборизаҳои тӯлониест, ки фарзандони фарзона ва сарсупурда ватандӯст тӯли ҳатто асрҳо мубориза бурданд, заҳмат кашиданд, то ки миллат ба он дастёб шавад ва ҳифзу ҳимояи он бошад вазифаи наслҳои оянда аст, ки мураккабиву мушкилии он аз муборизаҳои қаблӣ низ чи аст, вазнинтар аст. Чӣ қадар фарзандони миллати тоҷик барои ҳифзи ҳуввияти миллӣ, барои ҳифзи фарҳанги миллӣ муборизаҳо бурдаанд. Масалан, худи аллома Бобоҷон Ғафуров бо чӣ азобу машаққатҳо китоби тоҷиконро таълиф намуданд, то ки миллати тоҷикро ҳамчун миллати соҳибфарҳанг, соҳибтамаддун муаррифӣ кунанд. устод Айнӣ чӣ қадар муборизаҳо бурданд ва дигар донишмандон ва дигар нобиғаҳову фарзандони миллати тоҷик ҷонбозиҳо карданд, ки вақте мо истиқлолияти худро эълон доштем соли 91, бубинед дар як муддати кӯтоҳ кишварҳои гуногуни олам моро ба расмият шинохтанд, эътироф карданд ҳамчун як давлати соҳиби истиқлол. яъне ин натиҷаи муборизаҳо, ҷонбозиҳои тӯлонӣ, ҳамон давраҳои гуногуни тарихӣ буд, ки чеҳраҳои гуногун, чеҳраҳои нотакрори миллат онҳоро дар замони худ анҷом дода буданд. ва замоне ки мо истиқлолият ба даст овардем, мутаассифона аз сабаби таҷрибаи кам доштан, аз сабаби дар шароити ниҳоят мураккаби геополитикӣ қарор доштан ва аз ҳама муҳим аз сабаби мавҷуд будани дахолатҳои нерӯҳои хориҷӣ, мо дар як муддати кӯтоҳ ба фиреби онҳо афтидем ва ба фарҳанги бегона гаравидем ва чикор кардем? Кишварро ба оташи ҷанги шаҳрвандӣ рӯбарӯ кардем. Аммо бубинед,
хавфи аз даст рафтани истиқлолият шуда буд, воқеӣ шуда буд. чӣ гуна ки сарвари давлат дар баромадҳои худаш, суханрониҳои худаш доимо таъкид мекунад ки дар солҳои вазнини ҷанги шаҳрвандии таҳмилӣ, хавфи пароканда шудани миллат ва аз байн рафтани давлат ба амал омада буд. воқеан ҳам чунин шуда буд, яъне воқеан ҳам эҳтимоли аз харитаи сиёсӣ нест шудани ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал омада буд. ҳатто худи дар дохили Тоҷикистон бубинед нерӯҳои марказгурезе пайдо шуда буданд ки хусусияти чӣ доштанд, ҷудоихоҳӣ доштанд, мехостанд кишварро ба қишрҳо, қисмҳои гуногун тақсим намоянд. аммо бубинед бо шарофати сиёсати оқилона ва дурандешонаи сарвари давлат ки аз рӯзҳои аввали зимоми давлатдориро ба даст гирифтанд, кори худро аз сулҳ ваҳдат оғоз карданд, кори худро аз муттаҳид кардани ҷомеа оғоз карданд ва доимо ишора ба он мекарданд ки мо бояд коре кунем ки истиқлолияти мо чӣ шавад, ҳифз карда шавад, истиқлолияти мо осеб набинад, чунки ормони миллат, чунки тамоми ҳастии миллат дар ҳамин истиқлолият нуфтааст ва аз истиқлолият вобастагию пайвастагӣ дорад. барои ҳамин мо барои ҳифзи истиқлолият ҳатто ҳамин ҷанги шаҳрвандиро паси сар кардем. чӣ қадар нафарон қурбон шуданд, чӣ қадар ҷавонмардон, чӣ қадар чеҳраҳои ватандӯст қурбон шуданд, аммо нагузоштанд ки миллати тоҷик давлати худро боз чӣ кор кунад, аз даст бутияду мисли миллатҳое ки пароканда ҳастанд бедавлат шавад. аз ин рӯ воқеан ҳам ба даст овардани истиқлолият кори осон нест, кори саҳл нест. ин натиҷаи муборизаҳои тӯлонӣ аст. аммо баъди ба даст овардан акнун ҳифз кардани он кори мушкилтар аст, чунки истиқлолият як шарту шароите мебошад ки дар шароити мавҷудияти он миллат мустақилона метавонад тақдири ояндаи хешро дар дасти худ гирад ва мустақил будан, озод будан ва аз ҳама муҳим масъули тақдири ояндаи худ будан ин кори осон нест. ва ҳамин бубинед самти муайянкардаи пешвои муаззами миллат, эъмори ҷомеаи демократӣ, ташаккули давлати дунявӣ, ҳуқуқбунёд ва дар амал татбиқ намудани ормонҳои миллӣ, эҳёи давлатдории миллӣ, фарҳанги миллӣ ва эҳёи хотираи таърихӣ ва дигар самтҳои стратегие ки дар сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукумат бахусус сарвари кишвар дида мешаванд, ино воқеан ҳамин интихобҳои таърихие мебошанд ки ҳамин барои пиёда сохтани ормонҳои миллӣ чӣ кор мекунанд, равона шудаанд. ва аз ҳамин нуқтаи назар мо ҳарчанд 33 сол қабл истиқлолияти давлатии худро ба даст оварда бошем, корҳои зиёдеро анҷом дода бошем ҳам, дар оянда боз корҳои дигар, шоҳкориҳои дигаре моро интизор аст ки мо онҳоро низ бояд чӣ кор кунем, анҷом диҳем. яъне мо бубинед имрӯз чӣ қадар роҳҳо сохтем, чӣ қадар иншоотҳои азими аср сохтем ки инҳоро дар тӯли 70 соли шӯравӣ анҷом надода буданд ва натавониста буданд бо сабабҳои гуногун. аммо бубинед мо чӣ қадар дар самти эҳёи фарҳанги миллӣ корҳои зиёд кардем, чӣ қадар чеҳраҳои миллатро рӯнамоӣ кардем, чӣ қадар арзишҳои фарҳангиро ҳифз кардем, забони давлатиро рушд додем ва чӣ қадар роҳҳоро тармиму таъмир кардем ва корҳои зиёдеро анҷом додем. аммо ин ҳанӯз аввали кор аст. яъне корҳои зиёде дар оянда моро интизор аст ки мо тавассути гузаштан ба марҳилаҳои баъдии рушду инкишоф метавонем ба онҳо дастёб шавем. ҳамаи инҳо, яъне ин дастовардҳое ки имрӯз дорем ва дастовардҳое ки дар оянда насиби мо мешавад, ҳамагӣ бо шарофати соҳиби истиқлолӣ аст, бо шарофати озодӣ аст, бо шарофати давлатдории миллӣ аст ки инро мо бояд ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунем. аз ҳамин хотир истиқлолияти давлатӣ барои ҳар як миллат, барои ҳар як кишвар ин арзиши нотакроре мебошад ки танҳо ва танҳо тавассути он метавон корҳоеро ки ба манфиати миллат аст, ба манфиати кишвар аст анҷом дод. дар дигар шароит ин корҳоро кардан чи аст номумкин аст. аз ҳамин хотир мо бояд истиқлолияти давлатиамонро чун гавҳараки чашм ҳифз намоем, эҳтиёт кунем, ба он эҳтиром дошта бошем ва ҳар амалу рафтору кирдоре ки анҷом медиҳем бояд ки ба манфиати истиқлолияти давлатӣ онро сафарбар кунем ва ҳар арзише ки имрӯз дар ихтиёри мо қарор дорад
ҳар имконияте ки мо имрӯз дорем барои рушди шахсии худамон, барои рушди касбии худамон, барои илмомӯзӣ, барои донишандӯзӣ, барои забономӯзӣ, барои барпо кардани оила, барои тарбияи фарзанд ва ғайра ва ҳоказо, инҳо ҳамагӣ бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ба мо имконпазир шудааст. Ва имрӯз ҳам бубинед инҷо мо нишастаем бо забони ноби тоҷикӣ суҳбат мекунем. ин ҳам бо шарофати истиқлолияти давлатӣ аст ки мо ба ин дастёб шудем. Вагарна агар истиқлолият набошад, миллат ҳатто ба забони худаш наметавонад озодона суҳбат кунад ва тавассути гӯем ки иродаи шахсии худаш он тавре ки мехоҳад манфиати миллии худаша, фарҳанги миллии худаша ҳифз кунад. ба ҳамин хотир истиқлолияти миллӣ, истиқлолияти давлатӣ арзиши олӣ аст ва онро бояд мо ҳифз кунем, чунки дар шароити ки бархурди манфиатҳо, бархурди нерӯҳои минтақавию ҷаҳонӣ шиддат мегирад, таҳдиду хатарҳои гуногуне пайдо мешаванд ки онҳо воқеан ҳам боиси заиф шудани пояҳои истиқлолият шуда метавонанд. аз ҳамин нуқтаи назар мо бояд на танҳо дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ дар атрофи истиқлолият суҳбат кунем, пайваста дар тӯли сол бояд мо чӣ кор кунем, ҳамавақт бояд дар фикри ҳифзу ҳимояи истиқлолияти давлатӣ бошем ва бақои онро ҳамчун як пойдевор, ҳамчун як шоҳсутуни давлатдории миллӣ тасаввур намуда, тамоми рафтору амалу фаъолияти худамонро ба он чӣ кор кунем, мутобиқ гардонем. Ташаккури зиёд. Чаро истиқлолият бо мурури вақт ва дигар шудани фазоҳо ба нигоҳубин ё рушд ниёз пайдо мекунад? истиқлолият дастовард ҳаст. мо бо тамоми масъулият метавонем гуфт ки ин дастоварди арзишмандтарин барои миллати мо ҳаст. вақте ки дастоварди арзишманд шуд, пас вай ҳатман ба нигоҳубин эҳтиёҷ пайдо мекунад. агар як қиёси нозук карда бошем, ҳадафи инсон дар зиндагӣ албатта ташкили оила, ба дунё овардани фарзанд, яъне ҳамчун як идомадиҳандаи насл, тарбияи фарзанд ва ба ҷомеа ҳидояткунандаи он ҳаст. ва вақте ки фарзанд ба дунё меояд, падару модар ҳамеша кӯшиш мекунанд ки ӯро нигоҳубин кунанд ва нигоҳубини ӯ ҳамаҷониба бошад, ҳам аз лиҳози моддӣ ва ҳам аз лиҳози маънавӣ талош кунанд то шахсияти баркамол ба воя расад. ва ҳамин қиёс дар нисбати дастоварди арзишмандтарини миллати тоҷик бешаку шубҳа метавонад истифода шавад. андеша сари он аст ки насли ҷавони имрӯза ки аллакай насли замони истиқлол ҳастанд, месазад ки пайваста кӯшиш кунанд ки ҳамин масалан падидаи арзишманди иҷтимоӣ ё дастоварди олитарини миллати тоҷикро аз дигарон дида мустаҳкамтар дошта бошанд, чаро ки дар домани ин арзиш тавлид шуданд, ба воя расиданд ва албатта фаъолияти озодона доранд. яъне ба он хотир ки бинандаи муҳтарами мо ҷиддан ва мушаххасан боз ба моҳияти ҳамин падида сарфаҳм раванд, зарур аст ки як қиёси дигаре карда бошем ки ҳар шахсе ки масалан дар оила бузург мешавад, хонадор мешавад, дар ҳаваси он ҳаст ки зиндагии мустақилонаи худро ташкил кунад, яъне соҳиби хонаву дар ва зиндагии шахсии худ шавад. ва албатта ба кадом хотир? ба он хотир ки дар ҳамин зиндагии шахсии худ ӯ метавонад озодона фаъолият кунад, тасмим бигирад барои обод кардани зиндагии худ, барои обод кардани оилаи худ. ва ҳамин гуна нафарони равшанфикр, нафароне ки дар нисбати миллат бетафовут нестанд, пайваста андешаи онро доранд ки чӣ гуна ҳамин дастоварди арзишманди хешро эҳтиёт кунанд, ба камолот бурасонанд ва кӯшиш кунанд ки яъне газанде ба пояҳои давлатдории миллӣ нарасад. ҷашни истиқлол ҷашни умумимиллӣ ҳаст ва тамоми рӯзи сол бояд дар шуъури мардуми мо ҷой бошад. зеро ки кулли дастовардҳои дигаре ки мо дар бораи онҳо сухан мекунем, сарчашма аз ҳамин мегиранд. албатта агар ба харитаи ҷаҳонӣ назар афканем, на танҳо давлатҳои мустақил, балки миллатҳое ҳастанд ки мустақилият надоранд, вале кӯшиши талошҳои зиёд доранд ки
دستاوردهای فرهنگی و دستاوردهای تاریخی خیش رو معرفی کنند، خود رو معرفی کنند و شناخته شوند، یعنی اعتراف شوند. متاسفانه با سبب اون که استقلال ندارند این کار برای اونها دستیاب نمی شود. از همین لحاظ ضرورت آن هست که در شعور تمام نسل امروزه ما مفهوم استقلالیت همچون مفهوم ارزشناکترین و حیاتی جای باشد. برای این البته مسئولیت ضرور است و مسئولیت برای هر یک فرد این ملت که البته تواند که در شعور مردم جای کند. اگر هر یک نفر حتی در تفکر و فهم فرزند خودش ماهیت اصلی همین پدیده ارزشمند را جای کرده تواند، امید بر آن است که این دولت، این ملت با همین استقلال خود البته میتواند تشکل یابد، پیشروی داشته باشد و دستاوردهای از این هم زیادتر نایل گردد. تشکر زیاد. در جهان معاصر که همگرایی فرهنگ ها است، برخورد منفعت ها است، برخورد منفعت های بزرگ گیو اقتصادی است، البته با استقلال یک ایده جریان های هستند، پدیده های هستند که تهدید میکنند. پیشگیری کردن آنها، راهگیری کردن آنها و حمایت کردن استقلالیت از ما مسئولیت میخواهد و دید و نگاهی بلند، بصیرت بلند، زیرکی سیاسی، موقعگیری اصولی میخواهد. چی باید کرد در همین راستا؟ واقعا استقلالیت همچون ارزش اولی به حساب می رود. در عالم خلقت ملت های زیادی هستند ولی صاحب دولت نیستند. خوشبختانه برای ملت سربلند تاجیک میسر شده است که در آخر سالهای 92 عصر گذشته صاحب دولت ملی گردد. در ابتدای عصر 21 بینید وابسته به وضعیت گیوپولیتیکی عالم، با وجود آمدن برخوردهای نو، وضعیت زود تغییر یابنده بودن عالم، چگونه مشکلات، خطرهای زیادی با بار آمده ایستاده است که برای استقلالیت دولت ها خطر ایجاد میکند و در همین گونه دوره حساس نسل امروزه وظیفه دار میگردد که باید استقلالیت دولت را از همه گونه تهدید و خطرها حفظ کند. مخصوصا ما بینید در برآمدهای پیشوای معظم ملت، مخصوصا در خصوص زیرکی سیاسی نسل نورز بسیار اندیشه ها میشنویم. بینید یکی از تهدیدهایی که در شرایط امروزه با استقلالیت دولت میگذارد این به هر گونه حزب و حرکت ها شامل شدن جوانان، ارزش‌های ملی رو یک طرف گذاشته به ارزش‌های دیگر رو آوردن جوانان، بیگانه پرستی و ارج نگذاشتن به ارزش‌های ملی البته همچنین یکی از تهدیدها برای استقلالیت هر دولت به حساب می‌رود که جمهوری تویستان از این استثنا نیست. یک چیز دیگر رو می‌خواهم تاکید کنم در مورد تهدید و خطرهایی که می‌تواند با استقلالیت دولتی تأثیر منفی رساند. وقتی که ما با این مسئله توجه میکنیم یک چیز رو باید در نظر گیریم که مسئله های داخلی حفظ استقلالیت دولتی و مسئله های بیرونی حفظ استقلالیت دولتی رو باید حتما با این باید گیریم. ببینید چگونه که دوی ما تاکید میکنیم، میگیم که استقلالیت دولتی رو در داخل کشور اعلان میکنیم و از خارج مملکت آن رو اعتراف میکنند. همین منطق رو باید ما با این باید گیریم. ببینید ما رو، یعنی ما رو، تاجیکستانیان رو، تاجیکستان رو، ملت تاجیک رو در خارج کشور چگونه میشناسند، چگونه اعتراف میکنند. یک ملت رو مثال با فرهنگش میشناسند، یک ملت رو با یگان دستاورد تکنیکیش میشناسند، یک ملت رو باز با یگان دستاوردهای دیگرش میشناسند و متاسفانه در زمان معاصر همین گونه تمایلات ها خاراکتری سوبیکتیوی و صنعی پیدا کرده ایستادند. ببینید مثال کوشش میکنن بعضا نیروهایی که از این و یا آن منطقه، از این و یا آن کشور منفعت دار هستند، منفعت های گئوپولیتیکی و منفعت های سیاسی و ایدئولوژی، آنها کوشش میکنن که ملت رو در عرصه بین المللی تروریست معرفی کنند یا که ملت رو خطرزا و تهدیدزا معرفی کنند. ببینید چگونه که 2 سال قبل بعضی کشورها را گفته بودند که مثلا منبع چی است،
таҳдид аст, дар ин кишварҳо лонаи террористон аст, дар ин кишварҳо ин аст, дар ин кишварҳо он аст. яхе гапҳо аст. ба ҳамин хотир ҳар боре ки ба симои фарҳангӣ, ба симои сиёсии миллат дар арсаи байналмилалӣ як таҳдиде, як таъсири манфие пайдо мешавад, инро мо бояд пеш аз ҳама таҳдид ба истиқлолияти давлатӣ шуморем. чун миллатро вақте ки эътироф мекунанд ҳамчун миллати мутамаддин, ин аллакай маъноеро дорад ки инро ҳамчун миллати соҳибдавлат, миллати гӯем ки соҳибҳуқуқ ва комилҳуқуқ аллакай дига эътирофш мекунад. дар масъалаи дохил бошад, дар дохил бошад, истиқлолиятро ҳамчун имконият бояд тасаввур кунем. пеш аз ҳама имконияте ҳаст ки тавассути он мо орзу, омол, ормонҳои худро, мақсадҳои худро, талаботи худамонро қонеъ мекунем. ба ҳамин хотир имкониятҳоеро ки истиқлолияти давлатӣ фароҳам овардааст, бояд ки чӣ кор кунем? Ба таври максималӣ, ба таври васеъ бояд барои расидан ба ҳамун ҳадафу ормонҳои худ истифода барем. яъне барои мисол ман мисол меорам. бубинед, замоне ки мо истиқлолият надоштем, бо забони тоҷикӣ дар ҷойҳои расмӣ ҳарф зада наметавонистем, бо забони тоҷикӣ таълим гирифта наметавонистем ё дигар ё ин ки як қатор илмҳое буд ки мамнӯъ буданд, намегузоштанд ки онро омӯзем, таҳқиқ кунем, аз худ кунем, чун надоштем истиқлолият, озодӣ надоштем. аммо бо шарофати истиқлолияти давлатӣ имрӯз бубинед мо ба омӯзиши як қатор илмҳое машғул ҳастем, ба таълими як қатор илмҳое машғул ҳастем ки моро чӣ кор мекунад? Бедор мекунад, ҷавонбиниамонро васеъ мекунад, ҷаҳонфаҳмиамонро ба вуҷуд меоварад. аз ҳама муҳим ин аст ки дӯсту душманро мешиносем, худамонро мешиносем, худшиносимон рушд мекунад, манфиатҳои миллии хешро мешиносем ва умуман ниҳоятан ин барои ташаккул ёфтани ҳуввияти миллӣ мусоидат мекунад, яъне ки миллатро муттаҳид мегардонад. аммо дар замони набудани истиқлолият намегузоштанд ки чунин ҳолатҳо рух диҳад, яъне миллатро дар ҳолати муттаҳидӣ бояд ки қарор намедоданд. бедории миллӣ, худшиносии миллӣ, худогоҳии миллиро кӯшиш мекарданд ки чӣ кор кунанд? Саркӯб кунанд. бале ин боиси чӣ мешуд? боиси истиқлолиятхоҳӣ мешуду, боиси давлатхоҳӣ мешуд. аз ҳамин хотир имрӯз ки истиқлолияти давлатӣ дорем, ин имконияте ҳаст ки онро бояд истифода барем. аммо он тамоюлоти манфие ки сокинони кишварро аз ҳамин роҳи мантиқан дуруст берун мекунад, ин аллакай таҳдид ба пояҳои истиқлолияти давлатӣ аст. мутаассифона устод амин ҳозир ишора карданд, мутаассифона як зумра ҷавонон ва баъзе шаҳрвандони кишвар баъзан ҳамин ҳолатро ҳис намекунанд ва ҳамин имкониятҳоро истифода намебаранд. яъне ин ҳолат хеле нохуб аст. ҳизбу ҳаракатҳои ифротгарову тунгарову террористӣ ино воқеан ҳам миллатро чӣ кор мекунанд? имкон намедиҳанд ки ҳамун имкониятҳои дар ихтиёр доштаашро ба таври пурра истифода барад. шабакаҳои иҷтимоӣ, василаҳои иттилоотие пайдо шудаанд ки зеҳни ҷомеара, шуъури ҷомеара, шуъури ҷавононро ба самти дигар мекашанд. яъне бубинед, имрӯз мо дар партави истиқлолияти давлатӣ, бо шарофати истиқлолияти давлатӣ имкон дорем ки дилхо забони хориҷиро омӯзем. имкон дорем ки дилхо касбро интихоб кунем, аз худ кунем, дар дилхо соҳа мутахассис шавем ва вақти худро самаранок барои рушди шахсияти худамон сарф кунем. аммо бибинем мисол шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ кор кардаистанд бо наврасону бо ҷавонону, яъне шинохти ҳамин имкониятҳо ин аллакай худаш чи аст? ба манфиати истиқлолияти давлатӣ аст ва дур шудан аз ҳамин ҳақиқат, аз ҳамин воқеият ва истифода накардани ҳамин имкониятҳои мавҷуда, ин аллакай таҳдид ба истиқлолияти давлатӣ мешавад ки яъне моро чӣ кор мекунад? ҳамун раванди рушду инкишофамонро, ташаккули ҳуввияти миллию давлатдории миллиамонро каме осебпазир мегардонад. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки зимни ҳифзу ҳимояи истиқлолияти давлатӣ, бахусус зимни таҳкими пояҳои истиқлолияти давлатӣ, ҳамин омилҳоро низ мо бояд чӣ кор кунем? ба инобат гирем. ташаккури зиёд. дар хусуси хатар ба вуҷуд овардани шабакаҳои иҷтимоӣ суҳбат кардед. дар маҷмӯъ аз байн бурдани сарҳад бо пайдо шудани интернет суҳбат кардед ки имрӯз баъзан ҷавонон мағзшӯӣ мешаванд. масъалаи нозук ҳамин аст ва саволи умда матраҳ ин аст ки чӣ бояд кард то истиқлолият ҳамчун дастоварди муқаддас, ҳамчун арзиши ҳаётан муҳим ба шуъури рӯзмарраи мардум
омаи васеъ роҳ ёбад. яъне ҳар як ҷавоне ки имрӯз тамоюл пайдо мекунад ба ҷараёнҳои радикалӣ ва ин албатта як заъфе мешавад барои пояҳои истиқлолияти давлатӣ. Чӣ бояд кард то ин ки худи онҳо ҳамин мафҳумро шиносанд, қадр кунанд, дарк кунанд ва пеш аз ҳама имиҷ ё нуфуз ё симои обрӯи давлатро дар арсаи байналмилалӣ на фақат латма назананд, балки ҳимоя кунанд, рушд диҳанд, баланд бардоранд. пеш аз ҳама зери мафҳуми истиқлолият ин озодӣ аст. ва албатта чихеле ки барои ҳар як фард, ҳар як шахс озодӣ ҳамчун арзиши муҳим ва арзиши олӣ аст, барои давлат низ истиқлолият муҳимтарин арзиши олӣ аст. тамоми ҳамин дастоварду пешравии муваффақиятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи онҳо пеш аз ҳама маҳсули истиқлолият ҳастанд. агар ҳар як фарди ҷомеа аз мафҳуму моҳияту арзиши ҳамин истиқлолият ва озодӣ бохабар нашавад, наметавонад дар баробари ҳамин хатару таҳдидҳои ҷаҳони муосир онҳоро ҳифз кунад. барои давлат ду чизи муҳим ва муқаддас аст: истиқлолият ва ваҳдат, яъне шоҳстунҳои давлат ҳастанд. ва имрӯз шумо нигоҳ кунед ки дар баробари хатару таҳдидҳое ки дар ҷаҳони муосир шуда истодааст, имрӯз мавқеи пешвои миллат воқеан устуворона аст. имрӯз пешвои миллат тамоми саъю кӯшиши заҳмати худаша барои пойдории истиқлолияти давлатӣ, барои пойдории ваҳдати миллӣ, барои пойдории сулҳу субот, амният ва саодати ин миллат имрӯз нисор кардагӣ аст. дуруст аст ки мо дар бораи худи мафҳуми истиқлолият агар андешаҳои тӯлониам дошта бошем, ҳарчи қадар шарҳу тавзеҳ ҳатем боз ба шарҳу тавзеҳ ниёз дорад. вале чора чӣ бояд кард ва кадом роҳу усулҳо пеш гирифта шавад? албатта имрӯз вақте ки дар байни ҷомеа суҳбатҳо доир мешавад ё мушоҳидаҳо сурат мегирад, ҳолатҳое ҳастанд ки то андозае ҳанӯз аз тафаккури таассубӣ, хурофотӣ ва иртиҷоӣ баъзан аз қишрҳои ҷомеаи мо дарак медиҳанд. агар деҳқон ба хотири гирифтани ҳосил дона зери хок кунад, давлату миллат ҳам ба хотири бедории миллат, ба хотири бори дигар дар шуъури насли имрӯза ҷой кардани унсурҳои асосию арзишҳои асосии фарҳанги миллӣ ин корҳоро анҷом медиҳад. бигзор бубинед, дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ шурӯъ агар ки воқеан таҳлил кунем, Тоҷикистон ҳанӯз аз лиҳози иқтисодӣ он қадар пойбарҷо набуд, вале аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус аз ҷониби сарвари давлат иқдоми таҷлил кардани ҷашнвораҳои гуногуне ба мисли 1100-солагии давлатдории Сомониён дар сатҳи байналмилалӣ, пас он соли бузургдошти тамаддуни ориёӣ, бузургдошти имоми аъзам дар соли 2009 ва албатта тамоми чорабиниҳои дигари зиёде ки ба хотири таҷлил аз дастовардҳои фарҳангии ин миллат талошҳо дорад, кӯшишҳои зиёде ки дар байни зиёда аз 200 давлати ҷаҳон дар созмони милали муттаҳид, дар ЮНЕСКО пойфишорӣ карданд ки давлати тоҷикон ё Тоҷикистон дорои чунин дастовардҳои бузурги фарҳангӣ ҳаст. масалан ҷашни байналмилалии Наврӯз эълон шуд ва Наврӯз худаш нав ва рӯз истилоҳи тоҷикӣ ҳаст ки дар арсаи ҷаҳонӣ дигар нашудааст, нови ден нашудааст ё ки New Day ё ки дигар нашавад. фақат Наврӯз ҳамун истилоҳи сирф тоҷикӣ дар арсаи ҷаҳонӣ пойбарҷо бимонад. барои ин албатта талошҳо зарур ҳаст, кӯшишҳо зарур ҳаст. ва албатта дар мавриди оне ки то кадом андоза мо метавонем ҳамин истиқлолияти ба дастовардагии худмонро мустаҳкам нигоҳ дошта бошем, дар муқобили он таҳдиду хатарҳо аз худи бошандагони худмон шурӯъ бояд кунем.
یعنی درست است که عامل‌های تهدید کننده یا سبب‌های بیرونه خیلی که استاد گفتن مثلا از بیرون تهدیدها صورت میگیرد، هرچی قدره که از بیرون همین عمل انجام داده شود هم در داخل ثبات مستحکم باشد، در داخل نیروهای داخلی یعنی این نسل امروزه شهروندان جمهوری تاجیکستان مسلح با همون تفکر ملی باشند، با همون یعنی تفکری که در اونها البته استقلال، وحدت ملی و دستاوردهای دیگر فرهنگی همچون ارزش‌های به اصطلاح اولین درجه برای موجودیت خود اونها دانسته شوند، البته اون تهدیدها تهدید عملی شوی اونها البته غیر امکان می شود تا اندازه. البته سخن سر آن است که استقلال دولتی با دستاوردهای فرهنگی ملی تا کدام اندازه رابطه دارد این به بحث هست، چرا که وقتی ما ملت میگوییم ملت نه تنها دارای حدود، دارای رمزها، بلکه دارای فرهنگ هست و به سبب هم نگفتن جناب عالی در یکی از واخوری هایشان با اهل زیا که فرهنگ هستی ملت است. این الکه یک افریزم هست که این کار نشونده است و به خاطر اگر هر کسی میخواهد ملت را از بین برد پیش از همه فرهنگی او باید از بین برده شود، یعنی شناسنامه اون نیست می شود. وقتی که شناسنامه ملت از بین رفت البته اون به شهروندی می شود، یعنی شهروندی هیچ کجا نیست. از همین خاطر ما را ضرور است که امروز در تمام سطح‌های حیات جمعیتیمون کوشش و خرج داده باشیم که مفهوم استقلالیت و دارای دولت ملی بودن خود را واقعا هم جای کنیم. در صورت عکس صحبت ما صحبت خشک و خالی است، یعنی در مقابل اون اندیشه متعصبین یا نفرانی که البته هنوز هم ارتجاعی هستند ما را ضرور است که یک مشت مستحکم داشته باشیم. ببینید شرایط بسیار مساعد جامعه امروزه تاجیکستان را که برای تمام نمود فعالیت آزادی پیش بینی شده است، اما مفهوم آزادی اون گونه که هر کس درک میکند این گونه نیست. آزاد کسی که بنده قانون است. آزادی شما باید به آزادی من خلل وارد نکند. آزاد باید باشیم اما در دایره منفیت های یکدیگری باشیم. یعنی منفیت های یکدیگری ما در مجموع منفیت ملی هست و اگر در دایره از دایره منفیت ملی بیرون کوشش کردیم پس ما خیانتکار هستیم، پس ما نفری هستیم که آزادی نفر دیگر را محدود می‌سازیم. میتوان گفت که شناخت استقلالیت چون شما آموزگار هستید از صنفخانه از درس یک آموزگار آغاز می شود. تشکر بسیار برای سوال. واقعا هم یک مسئله بسیار هم خوب است، مسئله که شما پرسیدید. در ذهن و شعور بچه ها باید از همون اوان کودکی باید همین ارزش های ملی جایگیر کرده شود. این همون یک عنصر مهمی مفکوره سازی است. ما مثلا وقتی مفکوره سازی میگیم ما پیش از همه در نظر داریم اون مسئله هایی رو که اون ارزش هایی رو که میخواهیم در ضمیر جوانان همین چیکار کنه جلوتیت وارد شود و جوانان هم با این ارزش ها چی داشته باشن؟ احترام داشته باشن. اما این از تعلیم و تربیه ملی وابسته است، یکم از مندرجه تعلیم و تربیه ملی وابسته است و دوم از آن وابسته است که کی آغاز می شود. برای من گفتم که از آوان کودکی حتی از آوان باغچه بودن کودکان باید که همین گونه تعلیم و تربیه آغاز شود و در همین مندرجه تعلیم و تربیه ملی عنصرهای استقلالیت باید که همه وقت با شکل و نمودهای گوناگون وابسته به سن سالی همین جوانان و نورسان باید که جایگیر کرده شد. مثلا من فکر میکنم که اگر همین یک برای بچه ها
барои бачаҳои синни боғча ва синни мактаби миёна, синни мактаби миёна ибтидоӣ. Як китобҳое таҳия шавад бо расмҳои гуногун ва дар ин китобҳо фақат дастовардҳои замони истиқлолият ҷойгир карда шаванд ва муаллима, мураббӣ ёки омӯзгор ба бачаҳо бояд фаҳмонад ки мана масалан ин нерӯгоҳи барқи обии Роғун аст ки мо инро манамин дар тӯли солҳои истиқлолият бунёд кардем. Мо солҳои қаблӣ чӣ қадар кӯшиш кардем, заҳмат кашидем, натавонистем ҳамин хел кора карда. Ё ин ки роҳҳову нақбҳоро ҷойгир кунад, нишон диҳанд ки ана инро мо фалон сол сохтем, ана инро фалон сол бунёд кардем. Ва умуман чӣ дастоварде ки мо дар даврони истиқлолият дорем, масалан як китобе бо расмҳои гуногун барои бачаҳо бояд таҳия шавад ва инро бояд шарҳ диҳанд, тавзеҳ диҳанд. Ва шумо аҳамият дода бошед, мо ҳамамон давраи кӯдакиро аз сар гузарондем. Кӯдакон бисёр ба китобҳои шавқ доранд ки расм бисёр дорад. Ин тавассути расм мо метавонем ки ба ҷаҳони ботинии онҳо таъсиргузорӣ кунем. ворид шавем. Ба ҳамин монанд образи тасвирӣ аст. бале ба ҳамин монанд дар синфхонаҳои мактабиам бояд ки дастовардҳои замони истиқлолият овезон карда шавад. Дар роҳравҳои мактабҳо бояд ки овезон карда шавад. Яъне ба ҳар роҳу воситае ки набошад, мо бояд ба зеҳну шуъури ҳамин наврасони ҷавонон бояд ки таъсиргузорӣ кунем ва дар зеҳну шуъури онҳо ҳамин истиқлолият ва арзиши истиқлолиятро ҷо карда тавонем. Ин бисёр муҳим аст. албатта шумо гуфтед ки оё метавонад омӯзгор дар дарси худ ҳамин корро кунад? Албатта, чаро не? Албатта ин муҳим аст, на танҳо метавонад, бояд тавонад, бояд ин кора кунад. Ва агар ҳамин корҳо боз дар оила идома ёбанду падару модарам то он сатҳи масалан маърифати сиёсиву худшиносии миллияш баланд бошад ки арзишҳои миллиро, арзишҳои давлатиро аз ҳама гуна арзишҳо боло гузораду дар муҳити оилавӣ дар атрофи ин арзишҳоам суҳбат кунаду шарҳу тавзеҳ диҳад, боз чӣ мешавад? Хубтару беҳтар мешавад. Ин раванд тақвият меёбад. Ва вақте ки дар ҷомеа мо мебинем парчамҳои овезонро, нишонҳои барҷастаро ва дигар муқаддасоти миллиро, воқеан ҳам он чизеро ки дар расм дидем, дар воқеият чикор мекунем? Мебинем. Ва он чизеро ки дар расм ба мо шаҳр додан, ин мисли филми тасвирӣ нест, мисли афсона нест. Яъне мо вақте калонтар мешавем, инҳоро мебинем дар ин ва ё он гӯшаву канори кишвар. Яъне эътиқоди мо, боварии мо ба ҳамин арзиш чӣ мешавад? Зиёдтар мешавад, бештар мешавад. Барои ман фикр мекунам ки ин корро албатта дар он ҷойҳое ки карда истодаанд хуб аст ва дар он ҷойҳое ки сар накарданд бояд сар кунанд, бояд оғоз кунанд ва ин унсури муҳими таълиму тарбияи миллиро ташкил мекунад. мушоҳида мекунем мардуми мо, аъзоёни ҷомеа, шаҳрвандон дар арафаи ҷашнҳо либоси ҷашнӣ ба бар мекунанд. Ва ҳатто баъзан ҷашнҳое дорем, идҳое дорем ки дар муҳити хона низ либоси идона ба бар мекунанд ва аз аҳволи якдигар бохабар мешаванд. Чӣ бояд кард ки ҳамин ҷашни истиқлолият ба ҷашни хонаводагӣ табдил ёбад ва дар муҳити хона мо рӯҳияи нав дошта бошем, пироҳани нав дошта бошем, либоси нав дошта бошем, дастархони маънавӣ ороем ва сар як миз ҳамин ҷашни истиқлолиятро ҷашн бигирем, истиқбол бигирем, таҷлил кунем ва ҳамин усул барои шинохти арзиши ҳаётан муҳим будани истиқлолият паҳн шавад, ибрат шавад барои фарзандони мо, барои насле ки вориси ҳамин дастоварди бузург мегардад. қабул. Ин андеша бисёр андешаи олӣ аст. Албатта бисёр як иқдоми хуб аст. Албатта агар тақвият дода шавад, ин як дӯст доштани ватану миллат метавонад ки моро ба ҳамин поя расонад, яъне таҷлили инҳо. аммо андаке болотар сухан сари мустаҳкам кардани пояҳои истиқлол ва давлатдорӣ буд ва андешаи мо сари он буд ки унсурҳои фарҳангӣ оё метавонанд дар мустаҳкам кардани ҳамин падида саҳмгузор бошанд. Албатта ҷавоб мусбат аст ва агар шумо диққат карда бошед, ҷаноби олӣ дар чанд суҳбатҳои солҳои охир аз бузургдошти як унсури фарҳанги миллӣ, либоси миллӣ суҳбат доштанд ва таъкидҳои ҷиддӣ ҳам доштанд ки
امروز ما رو ضرور هست که به همون عنصرهای فرهنگ ملیمون توجه زیادتر کنیم. یعنی این توجه، این تأکید سبب دارد. سبب چی هست؟ سبب اون است که عامه مردم اکثرا در دایره همون تفکر ابرازی تصویری تشکل می‌یابند یا در دایره همون فعالیت میکنند. یعنی هر چیزی را که میبینند همونا به حیث ارزش قبول میکنند و این اصول از جانب بسیاری از دانشمندان رشته های اقتصاد، سیاست و دیگر ساحه ها به خاطر عملی ساختن هدف ها استفاده می شود. یعنی ببینید که یک کارخانه مثلا یک لباس براری کوشش میکنه که لباس خودش در روند برگزاری کدام یک مسابقه در بدن همون در همون ورزشگران ببر کنند، زیرا اکثریت مردم جهانی را میبیند و هنگامی که دید علاقه به آن توجه میکند. مثلا وقتی که یک جوان خردسال، یک دختر خردسال میبیند که زن تاجیک با لباس ملی نشسته است، محبتی و نسبت همین باز زیادتر میشود. و البته این اقدام خوشبختانه از جانب راهبریت دانشگاه ملی بسیار خوب راه اندازی شده است. در هنگام برگزاری جشن ها، هنگام برگزاری حتی جلسه ها، مشورت ها و نشست های علمی همین گونه طلبات پیشنهاد می شود. مردها با لباس رسمی به اصطلاح، یعنی شیم و کاستیوم و کرته و گالستوک، و زنها با لباس ملی. البته این یک اقدام خیلی خوب هست و ببینید همزمان شما سوال دادید که آیا میتواند از درس یک استاد پایه های استقلال مستحکم شود یا حس استقلال خواهی نسل نورست بیدار شود؟ البته میتواند. چرا؟ برای که یک آموزگار در صنف خانه و ایدئالی بچه است. اگر در صنف پایانی باشد حتما همون ایدئال اساسی قبول میکنند و اگر استاد در هر یک مرحله سن و سالی بچه همون ایدئال بودن خودش نشان دهد، این البته میتواند که در رشد هم شخصیت فرهنگی، هم شخصیت ملی و هم استقلال خواهی اون سهمگذار باشد. معلمه تاجیک وقتی که داخل صنفخانه با همون لباس زیبای تاجیکی وارد می شود، البته این هم یک تأثیر در همون تفکر خواننده می رساند. بازم دوستداری نسبت فرهنگ ملی در اون مستحکم تر می شود و دوست داشتن فرهنگ ملی علاقه دوست داشتن ملت است، دوست داشتن استقلالیت است و سعی و تلاش در این مورد. فرهنگ عنصر مهمی امنیت ملت شناخته شده است در جهان معاصر، چون جریان هایی هستند که فرهنگ ستیزی میکنند، فرهنگ ربایی میکنند و اینقدر ادعایی که میبینیم در جهان معاصر هست سر چهره های فرهنگی، چهره های ادبی خود گواهی آن است که فرهنگ واقعا هستی ملت است. و امید و باور این است که استقلالیت را که اینجا ما اطراف آن صحبت کردیم و اندیشه های بسیار بکر هم اظهار شدن در شناخت مفهوم استقلالیت، عامل های پایداری آن، جوانان ما از صحبت ما برداشت میکنند و استقلالیت را همچون نقطه بلندترین آزادی، مستقلیت یک ملت، یک دولت، همچون دستاورد مقدس، ارزش حیاتاً مهم و بختی خیلی بلند میشناسند، میدانند و در کار و پیکار خود، در روزگار خود، در زندگی خود، در زبان خود، در عملهای خود به استقلالیت ارج میگذارند. چون رفتار ما اگر مثبت است این عامل تاثیررسان به تحکیم استقلالیت است، اگر منفی است این عامل منفی در لطمه زدن یا که ضعیف کردن پایه های استقلالیت است. تشکر برای صحبت، برای ابراز اندیشه ها. بینندگان گرامی، یادآور میشیم که صحبتی داشتیم با آموزگاران دانشگاه ملی تاجیکستان در خصوص شناخت استقلالیت، ارج گذاشتن به آن، تهدید و خطرهایی که به
ҳастии истиқлолият таъсири манфӣ мерасонанд ва ҳамзамон дар бобати он суҳбат шуд ки унсури амнияти миллӣ метавонад фарҳанги миллӣ бошад ва инҷо назару андешаҳои гуногун иброз шуд ва воқеан ҳамин тавр аст. мо аз истиқлолият нафас мекашем, мо дар истиқлолият зиндагӣ мекунем ва ҳамеша орзуи онро дорем ки давлати мо, ҷомеаи мо ором бошад ва аз ин бахти бузург барои як инсон нест ки дар ватани худ дар ҳалқаи пайвандон, фарзандон ва дар фазои орому осуда зиндагӣ кунад, ба кор равад, ба хотири ҷамъ ба хона баргардад ва ҳамин анъанаи некро барои наслҳои оянда низ, фарзандони худ низ чашмдор бошад, умеди нек дошта бошад аз ояндаи дурахшони давлат ва миллат. ёдовар мешавем ки дар суҳбати мо иштирок доштанд Хуҷамурод Сафарализода, номзади илмҳои сиёсӣ, декани факултети фалсафаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон, Мустафо Қаландарзода, номзади илмҳои фалсафа, омӯзгори ҳамин факултет, Амирхон Шоҳусайн, доктори илмҳои фалсафа ва Хуршед Холов, номзади илмҳои сиёсӣ, омӯзгорони факултети фалсафаи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон. суҳбати мо дар ин ҷо ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома доранд.